салом алейкум бардоро як бародар праваша гум кардагӣ дар шаҳри Ҳисор дар Стиянка. Ному фамилияш Файзуллоев Кароматуллоҳ Мирзоевич. Бардоро кадоме аз шумо агар ёфтагӣ бошед, марҳамат рақамҳои соҳиби права дар рӯи экран, рақамҳои дастишон ва рақамҳои ватсапшон дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастанд. Марҳамат кадоме агар правара ёфтагӣ боша занг бизана, розиш мекунам. Ассалому алейкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. дар навори имзо як чандта мошинҳои ҳархела арзонам мондагием, ҳамашон бо дархости шумояй. шумо дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш настоед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсаби мо сурат ва маълумотша равон кунен. мо дар наврҳоянда пешкаш херидорӣ мекунем ва бардорро дастгирӣ кунен. видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро пеластраҷи мебошад ки дар кузуфи караван қарор дорад. соли бариш 2002, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин газ. коробка перрашаш механикай ва дар ҳаминҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсия дорад. ҳолати мошин беҳтарин, моторш 1.6 инжектора. мошин қарор дорад дар шаҳри нав, нақша 93,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед ва дар комментария мошинои мехозед ки номашро бинависед. ва кадоме шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсаби мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. ба канали боварӣ бародарон нигоҳ кунед, дору барои қадди одама баланд кардан. И ай 6 сола то 24 соларо гуфтаги 3 моҳ мехриша. ира узмах меган истеҳсоли Турсия. яъне ки и витамина безарарай бародарон. хада ай 5 см то 8 см баланд мекунад. марҳамат заказ кунед, тамоми шаҳрҳои Россия дар сафҳаи мо бесплат мед. любой метро оварда метавонем ё ки дигар шаҳрҳо. мошини навбатии мо бардоро Пеластра F мебошад ки дар кузуфи ХБ қарор дорад. соли бариш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзи шӯриш бензин. коробка пердашаш механикай ва дар ҳамҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, 4 баллон нав, краскаш навай. мошин ҳолатиш беҳтаринай. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, ягон камдиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 32,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман мошино мехозед ки то номша бинависед. мо ҳамон мошиноро наврҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсаби мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. сирожна газели фурӯшии бардоро соли бариш 2010, ҳолаташ хубай, солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. газел беҳтаринай ҳолаташ, фақат мегирӣ кор мекунӣ. газел қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 86,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунем. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро лайкҳоро як бор дигар хабар бигирем, видеоро поделитсия кунед, дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо дастгирӣ кунед. бардоро раҳмат барои дастгиритон. мошини навбатии мо бардоро Hyundai Porter мебошад ки соли бариш 2006, ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсия дорад. Porter ягон камдиву расход надорад, 100%. мегирӣ фақат кор мекунӣ, тамом. Porter қарор дорад дар ноҳияи Ҷалдуни Балхӣ, яъне номи пешнаш Калхозобод.
нарша 100,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео навро лайкора бизанед ва дар комментар ҳатман мошинои мехозатон номуша бинависед. мо ҳам номи мошиноро навороша бисёртар мекунем.